баромади ма арзанда аз Греми. Илия Топурия ҳамаро ёд дод ки зан накобед дар Майами. шумо розӣ ҳастед Нью-Ҷерси? гум шав аз ин ҷо тарсончак. ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати шифофармо. доруҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани доруҳои ширкати шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. ширкати шифофармо дар хизмати шумо. ба ҳама салом, ташаккур ки омадед. пеш аз оғоз эълон кардан мехоҳам ки спонсорҳои мо $1 миллион барои бонусҳо дар Кохи Сафед ҷудо карданд. барои ҳамин ҷангвароне ки дар Кохи Сафед беҳтарин муҳориба ташкил мекунанд $300,000 бонус мегиранд. табрик бачаҳо. ки якум савол дорад? Илия, ту бо Джистин Гейджи меҷангӣ, ки яке аз ҷангварони дурахшонтарин ва шояд аз ҳама дурахшонтарин ҷангвар аст. гӯй ки ту аз Джистин чӣ интизорӣ ва чӣ гуна барои ӯ омода мешавӣ? ба назар гирифтан ки аҳволи рақибони ӯ баъди муҳориба хеле бад менамояд. гӯш кун, ягона чизе ки ман медонам ин аст ки ӯ бо чунинҳо ба монанди ман ҳоло ҷангидагӣ нест ва ягона чизе ки ман аз Джистин мехоҳам ӯ ба ҷанг барояд. боқимондаашро ман худам ҳал мекунам. савол ба Джистин. ҳама дар ҷои ту будан мехостанд. ту амрикоӣ ва дар карди таърихӣ дар Кохи Сафед меҷангӣ. ту суханҳои худро воқеӣ карда тавонистӣ. ту гуфтӣ ки Педиро шикаст медиҳӣ ва барои камарбанд бо Илия меҷангӣ. ту ин чизро мехостӣ. пеш аз ин турнири таърихӣ ҳиссиётҳои ту чӣ гуна аст? бале ин амалӣ гаштани орзуҳост. ба назар гирифтан ки ман аз чӣ оғоз кардам. мо ҳамамон аз пастӣ оғоз кардагием, лекин ман ягон чиз надоштам ва ана ман кишвари худро дар чунин сатҳ муаррифӣ мекунам, дар чунин марҳилаи карьераи худ. ман ин чизро ҳатто орзу намекардам. аввалин муҳорибаи ман дар зери осмони кушода гузашта буд ва яке аз охиринҳо дар осмони кушода мегузарад. ин ҳаёти беҳтарин аст. ман сахт омода мешавам ва ҳамаи қувваи худро медиҳам. барои ман фарқ надорад ки ӯ маро зада метавонад ё не. ин чиз муҳим нест. ман ба он ҷо мебарам ва кӯшиш мекунам ки ӯро ба накавт равон кунам. рӯзи 14 июн дар Кохи Сафед ман зарбаҳои сахти худро ба кор медарорам. ин чизро ман ба шумо ваъда медиҳам. бисёриҳо мегӯянд ки ҳозир Илия се беҳтарин ғалабаҳои пайдарҳам дар таърих дорад. ту бо бисёри ҷангварони бузурги вазни сабук ҷангидаӣ. дар баробари онҳо ба Илия чӣ гуна баҳо медиҳӣ? ман фикр мекунам ки ин дуюм аз ҳама санҷиши вазнин дар зиндагии ман баъди Ҳабиб аст. ва бале, се накавти охири ӯ, Волк, Холлоуэй ва Оливера, ин кори бузург аст ва ин чиз ғалабаи маро боз ҳам дурахшонтар мекунад. савол ба Перейра. барои ту як қадам барои таърих сохтан мондааст. сеюм камарбанд дар сеюм вазн. бисёриҳо мегӯянд ки ғалаба дар ин муҳориба туро бузургтарин дар таърихи UFC мекунад. оё ин чиз ба ту фишор мекунад ё ин муҳорибаи оддӣ аст, лекин дар Кохи Сафед? бале, ман доимо сахт меҳнат мекунам маҳз барои чунин имкониятҳо, чунки ман ҷангҳои калон мехостам ва ин чиз ба ман илҳом мебахшад ва муҳориба барои сеюм камарбанд ин чизи ғайриоддӣ аст. ба назар гирифтан ки аз куҷоҳо ман оғоз кардам ва таърихи маро ба назар гирифтан ва ман медонам ки ба намунаи худ ба бисёриҳо илҳом мебахшам. ин чиз барои ман муҳим аст. савол ба Дана, Илия ва Гейджи. Дана, дирӯз ту гуфтӣ ки Арманд Сарукян ҷангвари эҳтиётӣ мешавад. Ту ҳозир ин чизро бори дигар таздиқ карда метавонӣ? Ва Илия, Джистин, фикрҳои шумо дар ин бора ва оиди оне ки боз барои як рақиби дигар бояд омода шавед, агар ки бо яктаи шумо ягон кор рух диҳад? Бале, тасдиқ мекунам. ман ягон фикр надорам. барои ман фарқ надорад ки зидди ман кӣ мебарояд. рӯзи 14 июн ман манаҳи ӯро дар якум дақиқа мешиканам. фарқ надорад ки киро, Арман ё Джастинро. савол ба Перейра. гӯй ки омодагиҳои ту барои вазни вазин чӣ гуна гузашта истоданд ва оё ту боз ба вазни ним вазин бармегардӣ? Чунки ба ту чемпион Карлос Улберг визув дод. Ҳамзат Чимаев ба он ҷо баромадан мехоҳад. оё ту ба он ҷо баргаштан мехоҳӣ ё ба ту ин вазн писанд аст? ман ҷангидан мехоҳам. ман коригари UFC-ам. Дана Вайт роҳбари UFC аст. чизе ки онҳо хоҳанд ҳамонро мекунем. савол ба Ҷош Хокид.
дар кохи сафед мо кадом версия ҷош хокитро мебинем? Алекс вазн гирифт ва фикр мекунад, ки акнун ӯ шуд Кинг-Конг. лекин арӯсаш мегӯяд, ки аз пушти стероидҳо кор намекунад гудок. шумо розӣ ҳастед, Нью-Ҷерси? боз савол ба Ҷош. Касе гуфт, ки шумо бо Перейра муҳорибаи рӯбарӯ гузаронидед. Дар ин бора чӣ мегӯӣ? ман ба ин ҷо барои ҳамаи онҳоро хӯрдан омадаам. ман ӯро на танҳо шикаст медиҳам, балки ман ба рӯи ӯ пешоб мекунам. ман ба модари ту шама мекунам. ӯ аз ҳама хатарнок дар сайёра аст. бинед, ки ман бо ӯ чӣ гуна гап зада истодаам. ба монанди саги худ, ба монанди арӯси худ. ахмақ, ту чӣ кор карда метонӣ? Ту ягон кор карда наметонӣ. ман оиди ӯ ягон чиз гуфта наметонам. мо имрӯз интервю додем. ӯ аз назди мо гузашт ва ба ман нигоҳ кард. ман ба ӯ шама гуфтам. акнун ҳозир ӯ лақида истодааст, лекин чаро дар он ҷо ягон кор накард? Оҳ, шама, ӯ шама гуфт. ӯ англисиро медонад. Англисиро медонад, лекин танҳо шама мегӯяд. Ки боз гап зада истодааст? Даҳонатро пӯш, арӯсаки майдача. ман воқеиём, ман чемпиони БМФ-ум, мундуқча. Даҳонатро пӯш. ту даҳонатро пӯш, ахмақ. дар ҷоят шин. ба вазни мардҳо баро. ман ҳар яки шуморо мезанам. барои ман фарқ надорад. Алекс, ба ҷои ту паренат гап зада истодааст. баромади ман арзанда аст Греми. Илия Топурия ҳамаро ёд дод, ки зан накобед дар Майами. шумо розӣ ҳастед, Нью-Ҷерси? гум шав аз ин ҷо, тарсончак. ташаккур, ки дар пресс-конференсия будед. ҳозир ҳамаи чизҳоро аз саҳна мегирем ва муҳорибаи рӯбарӯ мегузаронем. Together. That's fucking amazing. Are you guys seeing the time or? You gotta put a stop to this. You go to I'll let him know. Yeah, me neither.